салому алайкум дӯстон, дар магазини Realphone патоки нави телефонҳо омадага. Нархҳои ҳамаша барои шумо гап мезанам. Телефоне ки популярне гузашт ва ҳаматон қариб пурсидем ки патоки навш каме, патоки навш каме меояд. Ина патоки навш омад. Телефони Tecno Camon Chill Pro комплектира чӣ хеле гуфтем Samsung iPhone орзу мекунад. Дуюм телефон бошад телефони Infinix Note 50 Pro. Чӣ хеле ки дар видеои пешина обзор кардем видеои Infinix Note 50 Pro ра. И бошад Infinix Note 50. Infinix Note 50 Pro бад 22500 рубл. И 50 бошад арзонтаракай. Ҳозир мекушем ки дар ин комплектатсияи бо чиай. ва дар инҷа боша патоки нави телефони Redmi Note 14 Pro омадаги ки ин телефонам нархоша полностью барои шумо ҳозир гап мезанам. бовар мекунед ин дар комплект чизе дора ки комплект ира чӣ хеле ки дар пешина вақт видео гуфтагӣ будам iPhone қати Samsung надора. Infinix Note 50 ин телефон дар дохили комплектатсияш беспроводной зарядка мешавад ки беспроводной зарядка чӣ хеле чӣ гуфтани ка кабел мезанад телефон дар пиштиш мезанад короче телефон худ заряд гирифтан мегирад. Ин мара шумо нишон метиҳам хатон бибинед ки мисол чӣ хел вид дора ҳамин чиз. Мана беспроводной зарядка дора. Чӣ хел десем беспроводной зарядка кабел мезанем дар пишти телефон сахт мекунем телефон худаш сивата бистра зарядка метавад. Худаш мечаспад дар ин хеле магнит дора. Бо плюси дар дохили комплектатсияш чихоле дора ки ин чихолаш прозрачный нест, сиёҳ нест. Чихоли дизайнерский ай компанияи ҳамин Infinix худаш меброяд ки дар қатиш бо MagSafe дора, яъне чихоли MagSafe дор. Мана бинед чихоли MagSafe дор, дизайни чихолаш бинед ки чӣ хел чихол мешавад дар дохили комплекташ. Ва як тая дига пленка дора. Ҳамин телефона 50 Pro стекло дошт, пленка не, стекло дошт ва 50 холиш буд дар дохили комплекташ фақат пленка мешавад, зашина пленка мешавад. Тамом. Вақте ки телефони Infinix Note 50 ё ки 50 Pro дастда мегири, моделҳои Samsung S25 Ultra, моделҳои Samsung S24 Ultra дар ёд мезанад. Чӣ хел мебинед дизайн телефона бинед, пештарак бо камерачи. Мана дизайн телефона бинед, телефон чӣ хел дизайн дора. Хатон бибинед, тарзи коркуниш бинед ки телефон чӣ хел кор мекунад. 144 Гц экрани телефон кор мекунад, кам-кам процесс телефонам игровой ай. Именно барои играи сохтаган процессиш ба қувват мешавад ва тарзи камера карданаш бинед ки телефон чӣ хел план чӣ хел качествени камера мекунад ва дар комментария ҳатман нависонед ки телефон ба нави худаш меарзад ё ки намеарзад. Мана бинед ин буд тарзи камера карданаш. Хат чӣ хел десен телефон обзори кӯтоҳай худо хоҳад дар видеои оянда обзори полни обзори калонаш меброяд. нархи телефон нархи ҳозираш 19500 рубл. ба ҳамин нарх метавонед ки телефони Infinix Note 50 бигирӣ. памяташ 8/156 мешавад ва 50 Pro ша боша памяташ 12/56 мешавад. Если что памятора короче хеле перепутат накунед. Телеграм канали Realphone Москва дорем. Дар инҷа боша ҳамаи памято, ҳамаи оперативко ба светаш, ба ҳамаи чизаш подробно омадаги ки кадом телефон чанд сомай. Короче хит кардем. Мегзарем ба телефони Camon Chill Pro. Camon Chill Pro ра ҳаматон дидагем ки телефон чӣ хел мисол просмотри калон гирифт, қариб 1 миллион просмотр гирифт ва телефонам дар дарини комплектаташ зашиня пленка, чихол, ма чихол шабнед, чӣ хел чихол дора. Чихоли телефонам прозрачный, ё чихоли сиёҳ нест. Чихоли дизайнерская компания Tecno. Компания Tecno, компания Infinix уже камтар хеле боло рафтесан дар дохили комплекташон хеле чихолои нормали мемонад дизайнерский ва дизайн телефона хача бинед Tecno Camon Chill Pro ра ки чӣ хел дизайн дора. Ин телефон боша экранаш аввалной гаштагӣ ай. Экрани телефони 144 Гц кор мекунад, плавни экран. Як чиз гаштар ногуфта намона ки телефон дурани обда бемалол кор мекунад. Дурани обда монаш намешавад. То ним соат метавонед дохили обда сурат гири, видео кунӣ, чӣ корш мефаҳад короче кадар мегири. Ин телефон боша чӣ хеле гуфтем мекунад 144 Гц экран кор мекунад. Дар боло та кнопка дора ки ин кнопкаи телефон бисёр функсияра иҷро мекунад. Видеои калонаш дар худо хоҳад дар YouTube бромадага метавонед ки тамошо кунед. Бо як тага худо хоҳад дар бораи телефон бо обзори калонтар мекунем. нархи телефон боша дар магазини Realphone 22990 рубл. метавонед ки ба ҳамин нархҳо харидорӣ кунед. рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат. Агар ягон чиза айма маълумот гирифта натонистед метавонед ки занг занед ай операторро пурсон шавед. як чиз дигара фаромӯш накунам, телефони Redmi Note 14 Pro омадаги ки патоки наваш памяти 8/156 нархаш 19500 рубл сар мешавад. Ба ҳамин нарх метавонед ки ҳаматон заказ кунед. доставка ҳама шаҳр областҳои Россия ва ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дорем. дохили Москва да бошен то пеш метавона доставка хоҳем кард.